Расман Колби Ковинтон бар зидди Хорхе Масвидал рӯзи 5 март дар турнири UFC 272 дар Лас-Вегас. Ассалому алайкум дӯстон, шумо дар видеои навбатии барномаи Чӣ гап дар шабакаи Нокаут.eg қарор доред ва мо барои шумо тозатарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА пешкаш мекунем. Дар ягон ҷо ба ҳузур шуда лайка зер кунед, мо боша видеоролика сар мекунем. Рафтем. набарди Алҷамейн Стерлинг бар зидди Пётр Ян расман ба рӯзи 9 апрел дар турнири UFC 273 гузаронида шуд. хотиррасон мекунам ки сараввал ин муҳориба дар турнири UFC 272 рӯзи 5 март ба нақша гирифта шуда буд. ҳамчунин дӯстон, дар ин турнир мо шуморо боз як муҳорибаи унвонӣ интизор аст. Александр Волкановский бар зидди зомби кореягӣ Чан Сун Ҷунг баргузор мегардад. дар бораи гузариши реванш ба рӯзи 9 апрел Алҷамейн Стерлинг дар твиттери худ ин ҳолатро чунин шаҳр дод: ба ман гуфтанд ки сабаби гузариш ин ваксина надоштани Пётр Ян аст ва аз ҳамин хотир ӯ наметавонад моҳи март набард кунад. агар ин сабаби асосӣ бошад, пас ин хело хандаовар аст, чунки як савол ба миён меояд: ӯ дар моҳи апрел ваксинадор мешавад? ман ин тавро фикр намекунам. аз ҳамин хотир ман намефаҳмам ки чӣ гап рафта истодааст. дар ҷавоб Пётр Ян чунин гуфт: дурӯғгӯи шайтон, мехоҳӣ худатро хуб намоиш бидиҳӣ, аммо ин тавр кор намекунад. ман ваксина дорам ва омодаам туро дар кадом ҳолате ки набошам бизанам. ташкилоти UFC намехоҳад ки чемпиони бардурӯғ карди асосиро роҳбарӣ кунад. дар ҳақиқат ба мо гуфтанд ки муҳориба ба рӯзи 9 апрел гузаронида шуд, то ки нақшаи захиравӣ дошта бошанд, дар ҳолате ки ту боз аз муҳориба гурезӣ. акнун биёен ҷавоби Алҷамейн Стерлингро гӯш мекунем. ин хело хандаовар. он чизеро ки босси UFC ба ман гуфт, ман онро такрор кардам: бо рӯи картошка монанди худ ҷило наде. ман низ мехостам туро фардо бизанам. дар ин бора осон аст шартнома бастан. муш. албатта дӯстон, ман ба шумо санаи 9 апрел тамошо кардани ин муҳорибаро тавсия медиҳам, чунки ҳар дуи ҷанговарон то дараҷаи ҳамдигарро намеписанданд ки ҳар рӯз дар шабакаи Твиттер бо ҳамдигар ба суханҳои дағалонаву пас задани якдигар ҳарф мезананд. ва ҳамчунин дӯстон, ба фикри шумо дар ин муҳориба кӣ ғолиб мешавад? дар зери видео ҷавоби худатонро ҳатман нависед. мо бошад мегузарем ба хабари дигар. муҳориба миёни Мавсар Евлоев ва Илия Топурия баргузор намегардад. сабаби баргузор нагардидани муҳориба ба бемории коронавирус дучор шудани Мавсар Евлоев мебошад. хотиррасон мекунам ки Мавсар Евлоев бо Илия Топурия бояд рӯзи 22 январ дар турнири UFC 270 во мехӯрданд, аммо бемории коронавирус садди роҳи ин муҳориба шуд. ҳамакнун журналисти амрикоӣ Ариел Хелвани дар саҳифаи расмии твиттери худ хабар медиҳад ки бар Илия Топурия рақиби нав кофта истоданд ва дастаи ӯ ба Ариел Хелвани хабар додааст ки рақиби навбатии ӯ шояд Дэн Иге шавад. ҳамчунин Илия Топурия дар саҳифаи расмии твиттери худ менависад: хабари бад, Мавсар Евлоев баромад. мо пешгӯӣ карда будем ки ин кор мешавад. Дэн Иге, ту барои ҷанг омода ҳастӣ? ба ман хабар деҳ ҳарчи зудтар. ва агар ту бар набошӣ, умед дорам ки рӯзи 22 январ во мехӯрем. рафтем. хуб дӯстон, шумо дар ин бора чӣ фикр доред? Илия Топурия бар зидди Дэн Иге баргузор мегардад ё не? ҷавоби худро ҳатман дар зери видео нависед. мо бошад мегузарем ба хабари асосии видео. Даниэл Кармие боварӣ дорад ки Ҳамзат Чимаев таҳдиди асосӣ бар Камару Усман мебошад. Кармие боварӣ дорад ки барои Усман шикаст додани Ҳамзат Чимаев мушкил мегардад. дар ин бора суханҳои DC-ро гӯш мекунем. шумо гуфтаниед ки Ҳамзат Чимаев мушкилиҳои зиёдро ба Усман меорад? ман фикр мекунам ҳатто бисёр. назар ба дигар ҷанговарон, ӯ хело калон аст. ӯ саргузашти хуби гӯштингирӣ дорад. Чимаев бо қувват, бо нерӯ аст. ӯ бениҳоят зиёд ба худ боварӣ дорад. ин ҷанговар ҳеҷ гоҳ шикаст нахӯрдааст. ин аз ҳама чизи муҳим мебошад ки ҷанговарони бебохт инро ба актагон меоранд. туро мебояд ки ба ин гуна ҷанговарон мағлуб шуданро ёд бидиҳӣ. ғайр аз ин ки онҳо дар кӯча калон шудаанд, мисли Чимаев, ба ту мебояд ки инро нишон бидиҳӣ ки ин ҳақиқат аст. онҳо ин чизро фикр намекунанд. онҳо фикр мекунанд ки дар он ҷо баромадан наметавонад мағлуб шаванд. албатта ман ба суханони гуфтаи DC розӣ ҳастам, чунки ин гуна ҷанговарон ба монанди Ҳамзат Чимаев, Камару Усман, Ҳабиб Нурмагомедов, Конор Макгрегор чӣ будани мағлубиятро намедонанд. албатта шумо дар ин бора чӣ фикр доред дӯстон? ба фикри шумо боз мисли ана ҳамин ҷанговарон ҳаст ҷанговаре ки чӣ будани мағлубиятро надонад? дар зери видео ҳатман ҷавоби худро нависед. дар навистани комментария камтар фаъол бошед, зеро фикри шумо барои мо муҳим ва зарур мебошад. хуб дӯстон, инҳо буданд хабарҳои тозатарин аз ҷаҳони ММА. пайгири хабарҳои нав ба нав аз шабакаи мо бошед, чунки ҳамеша хабарҳоро мо аввалин шуда ба шумо пешкаш мекунем. худатонро дар ин фасли зимистон дар ҳавои сардӣ эҳтиёт кунед ва дӯстон, баҳри пешравии мо лайкро фаромӯш насозед. то видеоролики навбатӣ, хонаободу сарбаланд бошед.